Навика фаҳмондагие ки батл чие айда ситамиёя табрик додарҷон ҳами батли ҳамиё барои сум шудагие барона дидам чикор мекардем бо ҳам даруни мактабо да батл мекардем батлотон да ҳамун байни ҳамсинфотон хестаи зидди устодот видео кардесте ки не ки беруна видео қати акай доди худо шумо чӣ хелен ман медонам акай Снат Шарипов дута сета батли соз гузарондаги ралик Тоҷикистон мея қатишонем се ҷоя меша ягон видеои никто мекуна акай Сната қарш мекуна батлтонам насӯзонам. агар шумо фарбеҳ ё хароб шудан мехоҳед агар мӯи сари шумо мерезад ва ё риши худро зиёд кардан мехоҳед ва ё дар бадани шумо сафедшавии пӯст дида мешавад пас ба ширкати дорусозии Соф Савдо муроҷиат кунед. Шумо метавонед маълумоти муфассалро дар бораи доруҳо бо забони тоҷикӣ аз сомонаи sofsavdo.ru дастрас намоед. Салом алейкум ба подписчикои Меҳробро бачако сӯзен хубен бачако чӣ хеле ки медонен имрӯз 12 декабр яъне рӯзи батли ралик МБ ва Навик МС қати Сиван чӣ хеле ки медонен пешакирам гуфта будем ки ралик мебара ва имрӯз бисёр сторисора дидем ки гуфтагиянд ки ралик барид агар не видеошон да гуфта буданд ки бесудия мешава видео меброяд Тоҷикистон меоява Тоҷикистон да судиё судид мекунанд ба батла меброранд да январ хай ҳоли ҳамун гапҳошон қатъи ҳастае просто дар сторисо бисёр дидастем ки меган ралик барид аммо хостем ки камтарак чахчах кунем дар бораш ба раҳмат ба ҳамаон бачакое ки то охири видеоро тамошо мекунанд раҳмат ҳамоешда ки уже кам тарак шида фаҳмидестан на ақураткунишонро бас кардиян не ки ҳаму ақурат мекардагиёшон ҳоле ҳам ақурат кестан ба ҳамин хотир як бор дига мегӯм ки бачако очаи шумо ма да очаи ма шумо да оча касеро ки мефурад чизи хеле ақурат кардан бигирен хитон хай ҳақл куненда вақте ки очаи ма очаи шумо шид вақте ки маро ақурат мекунен значит ки хитон ақурат карданен рафтем далши темаи батлода Навик МС имрӯз қати Сиван батл дошт май Навик бисёр чизоро ажда доштум барое ки шашбаяк да ӯ қадар зазор да хид шид агар шашбаяка тамошо карда бошен Навик я раунд зур кард не ки ба ҳар ҳол шашбаяк да гарени гапҳои безебуш гуфтан уҷа одамо биромад ҳарчи гуфтан баъд дар видеош гуфта буд ки ман и батл қати Сиван як коре мекунам ки мақсад батл шавад да не ки ман видеошона дида будам ӯ видеомдан гуфта будам ки Сиван чота ба дили пир гап задестае Навик нестай хоти шанс надорад да мақсад хеле полни қафо задагия фақат гӯш кардестае ба фикри ма ки ҳами батли ҳамиё барои сум шудагия Навика ягон суми хуб гуфтагия на биромадаги батл кардагия барое ки Навики ки ман мешинохтам намемон ки мақсад дар барон визув дода буд бесен хитон фикр кунед дар барон визув дод Сиван қабул кард омадай дар Сиван бой додай ози айёрам маълум нестай ки барид ки набарид не ки ҳама сторисора мебинӣ фақат меган ки Сиван табрик Сиван барид табрик хай морам ай фурсат истифода бурда акай сиёвуша яъне Сивана табрик мегем барои батла барида боша агар табрикш мекунем ки хай муваффақият ханта биза ака чӣ хеле ки дар видеош гуфта буд ки ман ҳами одама нишон метам батле ки мақсад я батли нишонш метам ки ҳами одам дига батл накуна ба фикрам ки ҳамун хелам шидагия хай мумкин набуд мо дар рафтан ма акай сиёвуша гуфтам ки ҳаст мешава бирем тамошо кунем гуфтан ки не бемухлис шидагия баъд дар сторси лонли дидам мега ки хеле батла надида будам Сивана табрик мекуна барои бириданаш ай мумкин ки Сиван гапҳои гуфта буд ваъдаҳое дода буд ҳамун корора карда бошад барое ки гуфта буд ки ма коре мекунам ки Навик МС бас мекуна ҳамин короша ма коре мекунам ки Навик репхониро ёд мегира батлкуниро ёд мегира батл чия ёд мегира ба фикри ма ки ҳамин корам кардагия Навика фаҳмондагия ки батл чия хай батлчон меброя ждат мекунем кай меброя ёли номаълума чӣ хел гузаштагия хай ҳамун одамое ки дар дарун будан ҳамво медонанд барое ки ман сториси далершора дидам сториси лонлира дидам фавика дидам бо кира бо 3-4 каси дига ки мақсад дар он батл будиян ё ки ягон кас фаҳмидиян сторис кардагиян Сивана табрик кардагиян ба барона дидам баронан зиёҷон ман медонистам ва боварӣ доштам ки айда ситамиёя табрик додарҷон
این کار کاری تا این کاری آسان بود با تا ایودش با خوبی برآمدی تبریک بدرای اینو ماسی اوش تبریک کنین برای باطلش یا مایت باوری داشتم که تم метони ва и барои то як кори осон буд мега ба осонӣ батла бриди хай вай баронай ба фикри барон ки нави кичка будая ба осонӣ батла бридай хай батли ё мебурая мебинем ки бридай чихе гузаштай мезгарем да батли эмибив ралек акай аминҷон яъне эмиби ма туда яда гап дорум ака просто ҳамин вақтҳои охир мебинем ҳам видеота барои любой чи видео кадести ё ки ҳамун рали гуфтаку гуфт вақти ма да визов доди просмотрот хез ҳайрон шиди ҳам хеле шидай чи хеле ки мехези любой чи да видео кадести я видео баъди батли шона мс дидам мегӯй ки шона қати райдер мегӯй ки шумо худо бигӯен худоро шукр кунен ки мақсад батлтон да питер нашид ки айс зиқ мерен и так батлое ки пеш мекарди репое ки пеш мехонди шон ма қатитам устод ма қатитам шон мегуфти фақат шон мс ай пишти шон мс гап мезади имрӯз рафта қати акай снат шарипов яҷоя шидаги полни гапо дига кору рафтору дига чӣ хеле ки медонем рептиҷи да чӣ хеле рептиҷира зора мекарди ки мара батл бимон ё ки рептиҷира мегуфти ки хоҳиш мекарди ё ки хай фармон медодӣ мегуфти ки мара батл бимон имрӯз я сториста дидам мегӯй рептиҷи бас ки радиобозитаво каналта ахбори тоҷик бимон ахбори репи тоҷик бимон бас ки дигаи корота хай як гап да кай мб шумо да чӣ проблемаи ҳамун чӣ коре мекуна намекуна шумо да фарқиш чӣ мефораш мекуна мақсад ма дао дурун кор кардагим медонам ки акай доди худо чӣ кораҳай шумо чӣ кораҳен барои чӣ видео мекунен не чӣ хеле коз ма шитагинем ҷа видео кардестам медонам барои чӣ шумо видео кардестен шумо видео карден и бо ба фикр мекунен хестай мегӯй ки рептиҷи бас ки хабартитаво биги батлкунира айснат шарипов ёд биги камтарак сум расход мешава батлкунира айснат шарипов ёд биги акай айснат шарипов дута сета батли соз гузарондагиай хай созам гуфта шона мешава барои ки шона мсира батлша дар дод хай на шумора қати рали ки мб шумора батл монда оли батлам номаълум ки ирам ба фикри ма бояд тоҷикистон биёява судиёе ки тоҷикан дар тоҷикистонан ё судиягӣ кунанд чум ирам ранги ҳамун батли райдершон мс бо ки ралик тоҷикистон меяд қатишон мс яҷоя мешава ягон видеои нито мекуна акай сната қарш мекуна батлтонам насӯзона хай созай ирам гуфта намешава ку и батл мебурая намебурая я 7-1 шумора сардодагия шуморам барқасди нави ки мс вай 6-1 дошт шумо 7-1 карден ки 7 репери бировардагӣ дар ҷамъи як кас камтарак созай ҳамун далерай камтарак батли соз кардагиай ба айрӯи ҳамун катагӣ дорӣ ма ҳайронум ба худо ҳайронум ки чӣ зуртон омадае ки мехезен мара да ҳеҷ қар кардагӣ нестай дар видеое ки зидди акай доди худово зидди шон мс мекунӣ охи меган ку чӣ хеле ки дар дуруни видеое беруни ай видео ам хеле биша мақсад дар дуруни видео мехези акай доди худоро ҳар гап мегӣ не ки беруни ай видео қати акай доди худо шумо чӣ хелен ман медонам мақсад чӣ хел рафтомад дорен ман медонам дар кор нестай да акай аминҷон ма шуморо ҳурмат мекунам хотири шумо мара намешиносед не ки ман шуморо мешиносам хотири чим чора дида ҳурматон мекунам просто камтарак марам хеле шишта ман видеои шуморо тамошо мекунам вақтҳои охир камтарак ма да сах расида чӣ хеле як кас ба як кас мехеза разбор кардан мегира дар кор нестай хай вақтш дар рептиҷи корое ки рептиҷи мекард ягон кас кардагӣ нестай беминад ма 4 моҳ даам дурун кор кардам инавози медонам ки дар дуруни ютуб бояд чӣ кор кардан дар кор чӣ кор кардан дар кор нестай шумо лишна ними ами шумора рептиҷи хезондагиай ними шумора рептиҷи айрӯи рептиҷи хестагиен вақте ки рептиҷи намебуд шумо ҳичи намебуден чӣ кор мекарден бо ҳамун дуруни мактабо да батл мекарден батлотон да ҳамун байни ҳамсинфотон мемурдак рептиҷи буда ки мақсад иқа батлора ташкил кард иқа мақсад репҳафтаҳо ташкил кард ҳамаам рептиҷи буд просто любой кас гуноҳ мекуна любой одам гуноҳ мекуна ҳама корое ки пеш кардагия ӯро фуромӯш кунӣ меган ку я сад хубӣ мекунӣ я бадии ӯ хубитра
мақсад айбайн мебара ҳам хеле шидагиен шумо короче шар нестай дами корора кардан хай майли доди худора евре мегин доди худора бисориётон пас мезанен мақсад майли доди худо ма да обидна да чия ки шонем си устодот бидагиай навик ралик ба фикрам раликам ба кала гирифт навик ба кала намегира ки шон устоди навика не ки шумо ба кала гирифтаген шумо даже трек дорен устод ма қатитим устод ма қатитим короче не ки батли қатишнапс ба ёдот боша мега устод ма қатитим устод ма ҳамара ридим ту Россия рафти ҳаму гапи ҳаму биромад бешухияка хестай зиди устодот видео кадесте ки шумо да питер батл мекаден шумо дар чим мешид короче хемешид хемешид ира аёдот наброр ки айрӯи шонемси шумора ами қавдамо шинохтагиян треки ки қати шонемси хонда будӣ ту хости шонемсира айрӯи ҳаму трекет шумора шинохтагиян чизе шидагӣ нашидагин айрӯи шонемси шидагиян даже батлота ба ёд биёр дар батлотон ай шумо нева ай шон метарсид ки мақсад текстои шон текстот менависа шон тайёрот кардагиай даже и гапора хитам гуфтагӣ ки дар як трекет ки ай ман не бисёр тарсидена шонемси чимчи бало дар кор нестай да бефоида ҳами корот бефоида ҳай просто шумо реперен шумо да намезебанем хеле видео кардантон шумо я реп кунен батл кунен шумо реп кунем батл кунем ки мо тамошо кунем видеои шумора батлои шумора репҳои шумора тамошо кунему гӯш кунем я чи ба худмона бигирем мо да мезеба на лишна мада да ҳами канал мезеба ки бихезем зиди ҳамаи шумо гап занем ё зиди як каси дигар гап занем барое ки канали блогерия а шумо каналотон репа мехезен чим чи чахчах мекунен биги батл ташкил кунира ёд биги короче батлтон да Москва мегузашт да Питер мегузашт шумора чимчикор мекардем чихе бади ҳаму қадар вақте ки шон мегуфти бади ҳаму вақт хести ҳами видеора кади ай хиде дизо накашди то ай хиде дизо накашди ки билама ирӯз ба пага Тоҷикистон мерам бо да Тоҷикистон Снат Шарипов нестай дига акай Снат нестай ки мақсад бо мара дастгирӣ куна батл бизгаруна ё ягон чи дига куна ирӯз астай пага нестай хеле меган ку аммо чизе ки ба хайп хеста чизе ки сраза хест бо сраза мешина ира пихта фама чизоира ки давно мақсад ни хеле омадеста буд ҳаму чизора аёдот набро яки ни хехести аёдот набро ки вақти хехести иҷа холи мондагия бо ҳам хеме ғалти видео дар кор неста и чиста барои худат бидакай Аминҷон MB бефоида ҳайда ё ки хести да дазл да кеш видео кардӣ ки ма орум ма мехонам орум ма авториш маем орум я эрона я эрония короче я дига давлатай вай орум ту гӯша мемирӣ nimechко мекунӣ ҳамое просто шумо гирифтен дига хикардагӣ ҳамура хондагин ай бай айрӯи ҳами чизо разбор кардан ай бай короче и бадаг ранги хоҳиш бифорад хоҳиш қабул ка фармон бифорад фармон қабул ка чизе ки махулай там хе бахта қабул ка просто ку ай бай байни хитон ба хитон реперо неми ами кортон шумора ам хели оврутона пас кардагия ки мақсад айрӯи я репер меган я гои рихин да я подара рихин мекунам хели шидагия я касе я кори хато мекуна ҳамаи реперора пас мезанан барои ами бас кунен ами видео шапактона видео мекуни визов битая каса бугу биё батл кунем хай бачако и бит камтара чақчақ и видео просто так ама ами вақтои охир ами видеое мебира тамошо мекардам гуфтум ки хай аки ҳичка ба гуфтани ҳичка одам намешава не ки хай ма хостум ки чиста як дарди дили хидмат бифаҳмонам ки ам корошони то зиндаву саломат бошен ҳазор раҳмат барои одамое ки то охири видеора тамошо кардан